ганҷина ман хеле фикр кардам ва ба як хулоса омадам ки ман бояд тара ба занӣ бигирам. Туда як рӯз вақт як мошин як хона дар маркази шаҳр баъд ман розӣ мешавам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. ина ясад қисса як қиссаи аввалаш як хелаш ба орзу раси дигараш набуда бараш ду навҷавони дӯст доштан арзлан ба ҳам дигар танҳо ба су мерасид маҷнун ба мақсади дигар чанд касо ба банди хаздор нишон гирифт манада чанд каси дигар дори мозғиз шаб пардоз маргиш дада и ошиқи дуруғай вақте ки тикам ба хали дар гирду навои ишқ хит бикрки тидалави э ҳаёти ҷазир чи оварди ба сари ошиқ ягон ошиқа хурсан надидам фақат дидам зиқ инами як қисса қиссаи қиссаҳо ишқ дуруғай бо ишқи бечора мемона танҳо. ман ба хотири ишқи ту даст ба чӣ кор назадам хостам ки ай ман бошӣ лекин набудӣ дар барам ман барои ба даст оварданат пеши ҳама бадам дори мост асал вайрон фикри мурда накардам лекин пайдо шуд шахсе ӯ ҳам дарди мара дошта хулоса омадем ҳардумо ба як фикр ки ба хулиганисту меёбем дастаи гир ғорат кардем мошинера ки рубини ӯ қимата тамом ҳабиба аймаи и кори ма ғанимата. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. ман хела давидам ёфтам сумера ки мехости даст ба чӣ чизо назадам чӣ ба неки нахости ба садарду азоб ба нолаи беовозам кардам ғорати сахте даи рӯзи дарозам гирифтани захми ваз бихотири чашмаи зебот буд неки қалби сангини ту нисбатам ба рағм набуд ашки резони маи шоид буд ки ма ошиқам ҳатто ҳис накарди як зара ки манам зиқам ҳар як тире ки ба ғазаб меомад ба тарафу ма ишқи ҳароми ту сухтум ёри нохалафу ҷигаре ки доим ба ёду дурунам медарондак бадани гарми ошиқам бадан ма меразондак ҳама хебосад азоб ма бой шудам пешиш рафтам гӯё ҳолям ҳамоё масирама фош накардам омадам пешиш гуфтум натонистум ёфта су баробари гапа гуфтам ма хандама кардам гу бору гардондак ай ма хабидак мошини боя фикрат ки соя лекин надонистак раф хаёл кард ки зеби боя чон гарда хато карди бои мадрак шафёра. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам ба дарду ғам масирем бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам ба дарду ғам масирем бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам то куҷо гурезем зи ҳам тақдирамон амин аст бояд бошем бо ҳам. бояд бошем бо ҳам. бояд бошем бо ҳам.